гулчеҳра ғафурҷонова сокини шаҳри хуҷанд мебошад. ӯ дар маркази шаҳр мағозаи пойафзоли кӯдаконаи ортопедӣ дорад. 2 сол инҷониб дар инҷо савдо мекунад. гулчеҳра ғафурҷонова мегӯяд ки волидон бо шикояти паҳнпоӣ ба истилоҳи русӣ пластоскопия и фарзандонашон ба таъиноти духтурон ба назди ӯ меоянд. дар ин мағоза барои ҳамаи намудҳои дигаршавии шакли пойафзол вуҷуд дорад. мағозаи ортопедӣ пойафзолҳои махсуси ортопедӣ мебошад ки мувофиқи диагнози табибон мо инҳоро ба фурӯш баровардагӣ вақте ки ба муоинаи табиб мераванд, фарзандашон дастмотор мегузаранд, муоинаи табибон диагноз аниқ шудан баъд мувофиқи вай мебиём направление кидӣ. диагноз ки аниқ шуд мо заказ мегирем. пойафзолҳои ортопедӣ табобат ба пешгирии вайроншавии вазифаҳои узвҳои устувории пойҳоро иҷро мекунад. пойафзолҳои пешгирикунандаи ортопедӣ хусусиятҳои худро дорад. харидорон аз рӯи намунаҳо пойафзолҳои ортопедӣ ба худ хосро интихоб мекунанд. баъзе падару модароне ҳаянд ки мисол мегӯянд ки ин пойафзола пӯшонам зарур ме ҳисобе ки информатсия кам намедонам ваҳоде мо мефаҳмонем дастрас мекунем ки якта худи мисол дорухӯрӣ кидӣ намешавад. бояд ки пойафзола пӯшонам информатсия бисёртар гирам аз худи духтур савол ҷавоб карда гирам мана интернет бадарон унҷанда қолаҳо бояд ки пойафзол пӯшонам фарзандашон мисол нагӯянд ки ин қимат ё арзон ё дошташ чӣ хел бе ҳамин обифам мешудагиз ин кори нотӯғри. мо тавсия метиҳем ки мана бо маслиҳати духтур албатта бо маслиҳати духтур худомо тавсия наметиҳем бояд ки пӯшонам. чунин пойафзол аз давлатҳои ҳамсоя ворид мешавад. ташкили мағозаи мазкур аз ҷониби гулчеҳра ғафурҷонова сабабҳои зиёдро дорад. хешованди гулчеҳра аз паҳнпоӣ азият мекашид. ин ҳолатро дида гулчеҳра ғафурҷонова ба хешовандаш ва ба ҳамаи онҳое ки духтур ташхиси паҳнпоиро гузоштааст кӯмак кардани шуд. истифодаи пойафзоли махсус ва машқҳои гимнастикӣ барои мӯътадил шудани роҳгардӣ ва умуман саломатӣ ба хусус кӯдакон мусоидат менамояд. пойафзолҳои мо вобаста ба фасли сол истеҳсол карда мешавад. масалан ин пойафзол ҳозир ба сезонаш гузашт. анакнун падару модарон омӯдосиянд ба баҳорона гузаштосиянд. баҳорона ҳам якчанд намуд мешавад. моделое ки ҳай соқаш баланд масалан моделое ки соқаш баланд ин деформатсия барои вальгусная стопа мешавад. ҳамту плоскостопия агар гирим агар модело ҳай ана ин халак берцевая сторона берцаш паст моделчаоша мебинтон бисёр аҷоиб инҳо табдили падару модар кардан мумкин ниҳоя. абиғази ин пойафзолҳо бояд ки падару модар донанд ки якта пойафзол кидӣ сиҳат мешавад мегӯянд не пойафзол давоми 8 соат мисол давоми рӯз пӯшадагар бояд падару модар фарзандон кидӣ машқ кунанд. машқ кардан кадом ҷова масалан мана ин коврико ҳай мана ин коврико ҳай инҳоя гирифта 4таш 5таша якта мекунанд боли ин ба ра рафтан дар кор. машқҳои ҳар хела табибон агар мана тавсия додагӣ бошанд ваҳои иҷро карданашон дар кор машқҳо кадӣ. солҳои охир талабот ба пойафзолҳои ортопедӣ тадриҷан коҳиш ёфта истодааст. сабаби онро қаҳрамони гузориши мо баён карда гуфт ки шояд дигар кӯдакон ба пойафзоли ортопедӣ ниёз надоранд. омили дигар дар он аст ки падару модар пойҳои ҳамвори фарзандонашонро сари вақт мушоҳида намекунанд. гулчеҳра пешниҳод кард ки агар кӯдак паҳнпоӣ дошта бошад ҳатман барои пешгирӣ ба духтур муроҷиат кунанд, зеро бетарифӣ нисбат ба солимии фарзанд оқибати хуш надорад. нигаронии вай аз фурӯш нарафтани пойафзол нест, балки таваҷҷӯҳ нисбати солимии атфол аст. гузориши Гулҳаё Камолзода, Ганҷина Олиемова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.